Даромади ҳамин соҳибкор вай чӣ дорад? Маҳдудият дорад. Чӣ қа успеть кунад, ҳамақа кор кардан метавонад. Монда шуд, сахт меҳнат кунад, даромад мехезад, салакак слабинка дод, даромад меафтад. А ин бизнесмен бошад, ин даромадаш зиёд шуда рафтан мегирад, растущий доход. Ин фарқаташ хеле калон. Растущий доход. Барои чӣ ин ограниченный доходай, ин растущий доходай? Сабабаш чӣ? Чунки ин даромадаш аз худаш вобаста. Баъзе вақт мешавад, ки худаш агар болои ҳамон савдо баистад, савдо нағз. Худаш савдо ба неста, савдо мефурод. Бисёр бачаҳо мебиёнд, ман ба мегӯяд: устоз, ман ҳамин худам хастам, савдо зур, коргароя мегирам, кор пеш намерад. На самом деле ин мышление ҳамон вай, худи ҳамон соҳибкорай. Ҳозир мо мегӯем, ин чизро гашта мебием, мефаҳмед шумо. Мақсади мо чи ай? Аз соҳибкорӣ бизнесменӣ ба гузаштан. Бизнесмен шудан дар кор. Нигоҳ кунед. Мана ин инҷиба фақат хешу табору ёру рафиқ. Ана инҷиба фарқаш нест. Инҷиба профессионал дар кор. Шумо представить кунед, агар ки ман бизнесома фақат хешу табор мегуфтам, ман куҷо метавонистам бизнес сохтан? Қазоқистон ба ё Россия ба ё куҷо, онҷо ба ҳеҷ ки нест, ман якта худам тоқа. Барои бизнес шумо бояд ки хешу табор нагиред, ҳамон касе гиред, ки шумо ба ёрдам кунад, ки компания сохтан тоед. Мана инҷи ба ҳаст хешатон, шумо медонед, ки хешатон дуздӣ намекунад, надёжный бача. Не ки вай шумо ба ёрдам карданам наметавонад, ки вай бизнеса созед. Мумкин ки вай бачаи хубай. Мана мисол, тасаввур кунед, ки мана шумо даромадем самолёт ба, оилаҳома даровардем самолёт ба, фарзандҳома даровардем самолёт ба, баъд мегӯем, ки хеш, ту биё рули самолёт башин. Вай мумкин бечора тамоман самолёте дидагӣ не. Шумо ҳаётатуна, ҳаёти оилатуна бовар мекунед, ки ҳамон одам шинад самолёт ба? Шумо мехоҳед, ки профессионал шинад. Чунки шумо заранее медонед, ки профессионал набошад, ин хатои калон. Ин инҷи ба рол бозӣ намекунам, ман ту бовар мекунам ё бовар намекунам. Ҳаме ҳамин аз фикрона сар мешавад, аз фаҳмиш, аз фаҳмиши одам сар мешавад. Аз фаҳмиш. Аввал одам майни сараш ба бизнесмен шуданаш дар кор. Баъд аста-аста бизнеса сохта метод. Ҳаме чи ҳаёти ману шумо ба се бор пайдо мешавад. Ина навистанатун дар кор. Тамоми чиз дар ҳаёти инсон се бор пайдо мешавад. Тамоми чиз дар ҳаёти одам се бор пайдо мешавад. Якум дар сараш, дар майнаи сараш пайдо мешавад. Ба монанди хаёл, ба монанди фикр. Якум дар сари одам, дуюм дар нақшаи одам. То есть рӯи қалам ба овардан тавонистан дар кор. Одаме ки қалам ба овардан наметавонад, фикраша вая амалӣ кардан наметавонад.